Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони гиромӣ, имрӯз худо хоҳад навори дуюми тренинги гузаштаро пешкаши шумо менамоям. Узри бисёр ки ман сайри вақт натавонистам монтаж карда ба шумо пешниҳод кунам, чун мушкилиҳо зиёд буданд, баъзе корҳо буданд дар пеш ва худо хоҳад имрӯз пешкаши шумо менамоем. Ва пеш аз сар кардани навор мехостам ба шумо бигӯям ки нафароне ки хоҳиши харидори кардани китобҳои устод Саидмурод Давлатовро доштанд, китобҳоро ба Русия, яъне ки ба Москва оварданд ва ин рақамҳое ки ҳоло шумо дар навор мебинед, барои харидори намудани китобҳо занг занед, ба ҳамаи шаҳру вилоятҳо ба куҷое ки хоҳед равон мекунам барои шумо. Ҳатман дар ин рақам занг занед ва нархҳояшро пурсед, ба шумо ҳатман нархҳояшро ҳам мегӯянд. ва ҳамчунин акаи Муҳиддинро мехостам ташаккури зиёд бигӯям барои хизматҳои хело бисёраш дар рӯзҳои тренинг. Аз аввали саршавияш то охираш ҳар рӯз бо мо буданд, бо мошинҳояш хизмат мекарданд. Дар навори аввал ман фаромӯш кардам ки ӯро ташаккур бигӯям ва дар ин навор ҳатман ӯро ташаккур мегӯем. Нафароне ки намешиносанд акаи Муҳиддин кист, ин нафаре аст ки бо мошинҳояш мардумро, муҳоҷирони тоҷикро ба сарҳади Қазоқистон бурда меоварад. Мошинҳояш беҳтарин ҳастанд. Аз ҳамин хотир агар ҳар касе аз шумо мехоҳад ба сарҳади Қазоқистон биравад, ҳатман ба ҳамин рақамҳои акаи Муҳиддин занг зада бо ӯ рафта биёед. Онҳо ҳамеша кӯшиш мекунанд ки бо шумо хуш муомила кунанд, хуб бурда соғ саломат шуморо биёранд. ҳамеша онҳо чунин кӯшиш мекунанд. занг занед. шумо ба саратон байвон хел идея пайдо мешавад. Ман хел хизматрасонӣ кардан дар кор, ё ки ҳамин хел продукт сохтан дар кор. Анакун ҳамон идея аз куҷо пайдо мешавад? диққат, анакун аҳамма решаш ба мерем, аҳамма чуқури гандаш ҳамин. диққат, от мысли, правильно? Види чё пайдоется? Види мысли. Ва ранги либос пайдо намешад, ку ранги конфет. Просто ранги мысль пайдо мешад. Так? Теперь диққат, фикр. Анакун фикра куҷо пайдо мешад? Аҳамма мушкилаш ҳамин. Вот, диққат кунед, анами аҷоибиш ҳамин. Действительно аҷоибиш ҳамин. Мана мисол ҳозир ду та одам гӯяд ки ман ҳамин кора кун, як кас дига хел мебина, як кас дига хел мебина. Медонед дига хел ба мебарам ҳозир. Шумо тренажерный зал рафтагӣ? Тренажерна. Агар тренажерный зал баравед, агар ҳар кас ҳама қадар вазнини мебардорад, чӣ қадар ки физически қувваташ мерасад. Як кас 50 кило, як кас 30 кило. Ана ҳамин умственная энергия. чӣ хеле ки шумо мушаки баданатона метавонед ки қувваташа зиёд кунед, майни саратона қувваташа зиёд кардан метавонед. ана ҳамина мардум бисёраш намефаҳмад. умственная энергия анакун аз куҷо вай пайдо мешавад? диққат, умственная энергия. Мана мисол гӯем, шумо агар спортзал равед, шумо метавонед ки қуввати ҷисмониятона зиёд кунед. А умственная энергия аз ҳисоби чӣ зиёд кардан метавонед? Якуми хондан. Бале, бо чӣ? хондан. Хондан гуфтед. Ҳама одаме ки хондан гуфтед, действительно туре. Не ки агар ки бинед халқи мо як сол ба чанда китоб мехонад? вообще намехонад. Барои ҳама майни сараш ба чӣ ай? Мусор. Фақат сараш ба фикри хом, фикри гоҷигарӣ. бо ҳама ютуб мебини ҳақоратҳои безе, бо баъзе намозхонаш ҳақорат мекунад. ман ҳайрон мешам. ту чӣ зиёд гирифта намозхоне? ба фарқи ту ҳақли беақл чӣ ай? агар ки ду та одам баҳс кунад, кадомаш гунаҳгор? Не, одами донош гунаҳгор. Одами доно бояд худаша баробар накунад беақлати. Кто умнее, тот виноват. Какой пример ти даешь? Агар ту намозхон боши, чё мекуни ҳақорат нависта унҷа? забонат мегӯ ранги вай барин, ҳамақа даната мекуши, ҳамақа гапи ганда, ақла бинед. одам майни сараш ба чизе ки ҳаст, даҳанаша кушод ҳамон буромадан мегирад. ҳамин хел не? одам наметод гуфтан он чизе ки ҳамон ба ақлаш намерасад. умственная энергия хондан боз чӣ сар пайдо мешавад?
Сила воли здесь роль не играет. Хорошо. Як чизи дига мегум, ҳозир аҷоиб чӣ мешад? Диққат. Диққат. Ман учёни одам. Ман тахмини гап намезанам. Ман ин тарафаша омӯхтам аз ҷиҳати Қуръон, ин тарафаша аз ҷиҳати илм омӯхтам. Ман фаҳмидам чӣ хел кор мекунад. Я научный, у меня куча научной разработки. Диққат кунед. фикронаи одам. Шумо дидаги ҳастед баъзе одамое ки мана ин хел да фикраш кунд, зеҳнаш кунд, ин хел чӣ гум намедонад ки чӣ кор кунад. умедаш ҳам ки намефаҳмад. дидаги ман мехел одама чӣ хеле хел кушода не, зирак не. дидаги ман мехел одама. диққат. шумо барои ки ин гапи мана фаҳмед, поехали. Делаем один тренинг. Дастотон ман хел гире? Даста. Ман хел. Дуюм даста ман хел қаппед, аболош. Сах карда қаппед. Анакун ман ин даст қатти сах дореду, дасти пойлангитон ҳаракат кунед, ҳамин панҷатона кушоед. ҳаракат кунед. ҳаракат кунед охир. Айнаш қатти сах доред. Туям кун охир бародарам. Ин тренинг. Делаем. У кого 2 машины тоже делают, хорошо? Делай. Можем, и кунет шума малима, шума кунет охир. Диққат. Сахтар кунет, сахтар. Мешад я на мешад? Ана кун диққат. Ана ҳамин ақлу илме ки худованд додагай, ҳар як инсон ба ҳунари бақувват додагай. Неки ки вақте ки инсон бисёр гуноҳ мекунад, ана ҳавай баста мешад. диққат. چه قدر آدم لقمه حرام خورد، چه قدر آدم دروغ گوید، چه قدر آدم سبب وزنینی حیات دیگر انسان شود. کار یک کس عقب پرت داد، یک کس با پارتنرش با فریب کرده گردد. همه قدر عقل هوا محکم شدن میگیرد. خداوند همون تلنتی که دادگه محکم میکنه، تو بعد عذاب کشیدن میگیری. بعد کارت پیش نمیرد، نمیدونی چیکار کنی. анами умственная энергия ки мо мегӯем фақат аббораи тозагӣ намерение, тозагӣ меҳнату тозагӣ ибодат анава кушода мешавад. ки мана фаҳмид? кадома дуруст фаҳмидӣ? ман бисёр домулла дидагам ки ришаш томанае не ки дурӯғ мегӯд. ман бисёр дидам панҷвақта намоза ки не ки гап дар бораи пул ки мерад дарунаш ҳаме қа харобе ай ки пулаш мети сари вақт пула наметиад. чибаки шариата агар ки гӯед ки ислом шариата ману шумо ба ёд додаги ҳастанд. шариата ҳама медонад, ана муомилая намедонад. чибаки мо ҳеҷ ки ёд надодааст муомилая. исламская экономика муомила реальная, правильная ёд додагӣ не. ҳар ки гумон мекунад, ман ин медонад чӣ хел ранги дорожни правила, ҳамин дорожни правила нигоҳ кунед, баъзе вақт светофор кор накунад, ага ҳар ки гумон мекунад ки вай тури рафтааст, лезит кардан мегирад. фаҳмидед? агар ҳамин алфавит набошад, ҳар ки худаш придумал мекунад. одаме ки қонуна намедонад аз болои чӣ зиндагӣ мекунад. я так подумал, живет по понятиям. ана ҳамин хел вақте ки одам муомила намедонад, фақат гумон мекунад ки фикри ман дуруст аст. барои ҳамон хафа мешад ҳамкорӣ ба, барои ҳамон мардуми мо ҳамкорӣ ба бизнес ба ҳамкорӣ кардан наметод. чибаки дарунаш ба гумон мекунад чӣ бова ин хел кард, чӣ бова ин хел монд, чӣ бова ин хел шуд. партнёриш ба зихуш намегӯяд, не ки гумон мекунад ки партнёр виноват. ҳозир ман ин чиза гуфта мефуром. як чизҳои хубе ман таҳоил кардагӣ барои шумо ки оҳо хорошо мо бояд ёд гирем кор кардана. халқи мо бояд ин чизҳо ёд гиранд. ана кун, ана ҳамин умственная энергия ки мо гуфтем, аввал бас кунед гуноҳ кардана, баъд ин энергия зиёд мешад. бачаҳо ки мана фаҳмед? фаҳмиштон кушода мешад. нигоҳ кунед, я
ҳам то гирифта бинед ҳамин ҳофизу хайёму ҳамине ки ману шумо фахр мекунем ки ҳамино тоҷик буд гуфта мегардем ку ҳава хурдиш қуронхон буд баром ақлаш кушода буд ки мана фаҳмид 54 та ҷиян дорам 3 таша ёд дода гӯям кӯдаки ба қуронхони ҳамин сети ҳамин алочу донои пулдор дигарош не ман анализ карда мебарам доимо анализ мекунам чӣ байнашин хел чӣ байнашин хел чӣ бай касби ман омӯзиши инсонай ман ҳамин кора доимо карда мегардам фаҳмиши вай ба чо дигар не ки як бора ҳам инаш ёд гирифтан дар кор ҳам вай мардуми камбағал гумон мекунад ки ҳамин чизҳо ман худам медонам ҳозир ягон одам багӯяд ки ман дарс давлат варда мегӯяд ту вақта тасаввур кард чо мекунӣ картушка фурӯш ягон одам багӯяд ки ҳамин китоба хун мегӯяд вақт нест ин гапо гапаям ту ин гапо ҳама мегӯяд ин гапо интернет баҳай ин гапо интернет гирифта китоб навистас мегӯяд як бачи тоҷикман ба мефилмистуд ман гуфтам хандата зам бачам як рӯз шогирдам омад хуҷама мана гуфт ки як одам мегӯяд ки ҳамин 10 минут я Салом Давлатов ман гуфтам хандаша зана ман гуфтам агар ки 10% кардагӣ мана кунад 20 соли умраш мегузарад ҳозир ҳамаша не 10%ша чиба ки аз як кӯҳистони тангдаст як таи санг буромада то ин уровне ман ба буромада бисёр ина фақат хосту худованд буду ман ин хел шуд не ки ин осон не барои ҳамон мардуми камбағал ки фикронаш аз чӣ мегӯд ин гапа ман худам медонам ман ҳамин гапҳо медонам даст мебардам такрор мекунем манаш ман баъзе чизҳо якон фикронам ки русӣ шудага баъзе чиза русӣ мегӯм русиям медонед он кокор аз Россия багаштаи студия мехели поехали руку поднимем повторим за мной у всех богатых людей есть наставники советники консультанты у бедных людей нет потому что все знают сами ки фаҳмид тамоми мардуми сарватманд мардуми тавоно тамоми спортсмени ки чемпион шудага вай тренер дорад тамоми мардуми сарватманд устоз дорад советник дорад консультант дорад мардуми камбағал надорад чиба ки ҳамиша худаш медонад ва ё ба дар кор нест советник вай ана мардуми сарватманд чӣ хел фикронашай дай бачам блек не работает. Что произошло? Или отключили это, что ли? Тамоми мардуми сарватманд чӣ хел аз фикронаш агар ки ҳамин камакакам ки ман ба ёрдам кунад ҳамина кардан дар кор агар ки ҳамин камтарам ки бошад кори ман ба ёрдам кунад ҳамин кора кардан дар кор чанд рӯза 3 рӯз пеш аз ин кадомотон ягмон бор бишкек рафтаги ҳастетон бишкек рафтаги ҳастед бурдой ҳаст бозори калон аскар замеку ва рафиқ ман чандин боро ман консультатсия додаги одам ба чанд рӯза вохӯрдам як ҷоя ужин кардем хазайн якта авай аст фрунзе гуфтаги гипермаркет аст бишкек ба ранги ашане ки инҷи баст ку камтар майдатар авай 28 та гипермаркет дорад шистем суҳбат кардем мегӯд маълим ҳамин ман ба гӯяд ки кадом камбудо аст ҳамин вай ман ба бизнес ман ба кадом воша дида истодед уля карда буромадам мардуми доно ин хелай ақаллан камакакам ки ёрдам кунад ина гирифта истифода кардан дар кор а мардуми камбағал чӣ мегӯяд ман чиза худам медонам анакун юғигарӣ худпарастӣ аз кӣ мондагӣ аз шайтон қанзане инсоне ки худаша дигарро боло мегирад вай пайравии шайтон уже рафт барои ҳамон ҳаёти вай фақат азобай мардуми камбағал ба монанди талпа фикр дорад то есть талпа тоҷикба чӣ мешавад гурӯҳ фикри худаш нест барои ҳамон бисёр мардумо ин талпа истифода мебарад шӯриш меандозад гапи касоба мерад чиба ки ақли худаш нест ақли худаш қати кор намекунад ҳама мошин харидам манам мошин харидам дар кор ҳама тӯй кардан манам тӯй кардам дар кор ҳама мардикоре мерам манам мардикоре кардам дар кор то есть муҳит стадни мышление стада медонед стада ҳамин гӯспанда бине ҳамаш гурӯҳ медавад қабила бисёр мардум ҳамин хелай мардуме ки намехонад анамин хел фикр граница ба бед граница ба
автобус тоҷико мебиёд ку ана ҳамин айнан гӯспанто медава ҳама ягон бор дидаги шумо чизо не айнан ҳамин хел медава чиба ки фикронаш нест худаш ба бовараш метарсад ту инсон баре мулоим рафтанги медонед учёниҳо чӣ кор кардан нигоҳ кунед учёни что делали мана инҷиба аввал маҳкам кардан сетка гирондан дидед сетка баъд сетка гирифтан сетка гиранам ки ҳамин стада ҳамонҷи хат рафта омада истодай ин чӣ гуфтаги гап инсон ки як бор ду бор се бор ҳамин ба одат кард худаш ба боварӣ нест бисёр халқи мо омадан мардикория сар кард гумон мекунад ки дигар кори кардан ба қувваташ намерасад шароит пайдоям шудагӣ бошад ки ҳамин шароит истифода намебарад стадни мишлени тамоми мардуми камбағал стадни мишлени дорад поехали мардуми сарватманд фикри они мыслят индивидуальности то есть шумо бояд ки ҳаракат кунед ки ҳамон ҳунаре ки худованд шумо ба додаги ҳавая ёбед чӣ ба ҳаёти ман дига шуд чӣ ба ман дига хел зиндагӣ кардам чӣ ба ки ман қабати ҳами тоҷико ӯзбеко бозор рафта нашистам ки фаҳмид агар ки манам рафта ҳамон ҷо шистаму хел меистодам манам ҳамон чиза ёд мегирифтам шумо ҳамон инсоне мешед ки гуҷоба ки вақтатуна сарф кунед вақтатуна гуҷоба сарф кунед ҳамон ба шумо бузург мешед дигар чиза ёд намегиред мана мисол агар ки одам 10 сол духтурӣ кунад лётчик шудан метавад ё ки духтур мешавад духтур мешавад агар ки одам 20 сол бозор ба стройка ба кор кунад чиза ёд мегирад ҳамон корро ёд мегирад ман ҳамин чиза фаҳмидам ҳамон вақт фаҳмидам ки не нельзя это делать ба ҳамин ахирои ҳамин 2 сол 3 сол 5 сол аст ки фақат гирдуди ман ба мардуми худомо пайдо шуд ман бисёр кор кардам мардуми бегунаҳ хати барои ҳамон тез ёд гирифтам муҳит банка салони огурце медонед банка салони огурце ҳамин дарони банка ҳамин огурца кушидага ҳамин огурцо ҳамон бодринко як хел салони якта шур якта ширин нест ин чӣ гуфта гап окружение қандата зан сета нишона аст ояндаи шумо нависед сета нишонае ки ояндаи инсона тақдири одаме месозад сета нишона аст якум устози ту кист шумо метавонед ки любой инсона пурсед сета савол тед сразу мефаҳмед ҳаёти ояндаи вай 10 соли оянда ҳамин чӣ мегӯн яснавидуши будан дар кор нест ки ин чиза фаҳми ҳамин сета савол тед сразу мефаҳмед ҳаёти одам чӣ хел мегузарад оянда 10 соли умраш чӣ хел мегузарад сразу мефаҳмед якум саволе ки додан дар кор устози ту кист то есть у кого ты учишься кто твой наставник устози ту кист дуюмин кадом китоба ту хонда истоди китобе ки ту мехони фикронаи ту месозад сеюмин кто тебя окружает с кем ты общаешься часто атрофи ту ба ки аст ё рафиқи ту ки аст агар ки атрофи ту ба одамои тавоно бисёр бошад ту тавоно мешӣ одамои илмдор бисёр бошад ту илмдор мешӣ одам вайрон мекунад анами сета чӣ нишонаи ояндаи инсон аст барое ки одам бузург шад бояд ки одам коваду ҳамон ҳунари худованд додаги ҳавая ба пеш барад диққат ҳар як инсон ба 204 та ҳунар аст научно доказано неки ҳамин якташа худованд ту ба додаги зиёдтар абу али ибн сино ба додаги ки табиб бошад фирдавсӣ ба додаги ки нависанда бошад дига диққат кардаистед ҳар як инсон ба неки ҳамон ҳунар додаги неки ҳамон ҳунара ту агар ки ёби худат ба ҳавая зиёд кунӣ ту таърих ба мемонӣ чиба ки ина худованд додаги ту ҳавай ба вақтата сарф кун барои ҳавая ба пеш бурдан тараққӣ додан неки аз сабабе ки одам нафсаш калонай доимо усунзанак мекунад як кас мошинфурӯшка биё манам мошинфурӯшӣ кунам
یک کس خانه سازی که بیامونم خانه سازی کنم، یک کس لباس فروش بیامونم لباس فروشی کنم. آدم این خیلی گمان میکنه. پس تایانا وظیفه شیطان چیه؟ آدم فکرش خورده دیگر راه بردن. چرا که وای راهی که وای به مثال هنر خداوند داده وای هنر کتیبه بسیار خدمت میکنند مردم با سبب همین خدمتی کردگش و جنت به میفرست. من بسیارتر آموختم آدمایی که در دنیا مشهور شده هستند. لوگو انسانی که همین وای شیافته گرفت این دودن است خدا شیافته گرفت. وای بیزت نه هم مشهور میشد هم بهونه ابرومند میشد هم ثروتمند میشد چرا که همین خداوند دادگی. بعضی آدم با فینانسیست با قوت خداوند دادگی. تو هزار گونی که به درست نمیبود. محمد علی با ویلی که بکسیار خداوند دادگی. بروسلی ویلی که چرا که خداوند همون با وقتش صدقه همه زیاد کرده رفت. برای همون چیز یافتن در کار که تو به خداوند دادگی های. یک تا بچه های بینه دیگه همون بعضن سطل مونده میزند شعرهای جیمه میخونه. تمام رسیب مشهور های. از توجیکستان با فکرم ازبک می توجیک میبشه فرقش نه. همه اندیویدوال نه. توس اون دل توش تو نیکتو نیدیل دویتوا. کی فهمید؟ نفهمید یا فهمیده؟ همه مشهور و بسیارتر میشناسن نسبت شما. ممکن شما بینید که خندتون گیرد. نه که وقت تیوی پروگرام با دعوت میکنه تلویزیون با شما نه. مضمون گپ من چی؟ اندیویدوال است. یک تا آدم کسل شد. دکترها گفتن که دائما همین نزدیکی از شهر بیرون زندگی کن که کسلرات زیاد باشد. هر پگاه روزه میگشت. پرستو پیش جنگل برفته میگشت. همین لباساش با همین هر با که میره میگردن میبیاد بسیار وای علاف و وای هر چی میچسبید. اگر کورس بگردید میچسبد که علاف. یک روز هر بیگاه میومد و میشست و تازه میگه. 2 روز 3 روز تازه کننده که نگاه کنن لپوچکه. ها لپوچک از کو نگاه کنید کورتکاتون میچسبد کو. توفلیاتون میچسبد کو. یک بار 2 بار 3 بار اول نگاه کرد و دیده برمود همه آموخته لپوچک ساخت. زواد کلانتر میلیاردر. تمام چیزی که در دنیا هست آدمای عادی اختراع کردن، آدمای دانا نه. تمام چیزی که در دنیا هست این عجایب پراست همون چیز رو باور کردن در کار، همون چیز اپسش شدن در کار. بسیار همون چی میشه؟ شکلات نسله خوردگی اون با میدونی چه خیلی پیدا شدگی است؟ در فرانسه فقط رجدیستو از کو کوسک شکلات میدادن. یکم شکلات در فرانسه پیدا شدگی. رنگ کن مارگارین میفروختن سوئیسک سوئیس به خاطر تو من کیلوگرم خدی. همون خیلی شکلات میدادن کوسک و این کوسک شکلات میدادن. رجدیستو با تبریک میکردن یک دیگرش به کم باشد که شکلات خونش باورده شیرینی کم بغل هم باشه باید حرکت میکرد که یک دیگرش به شیرینی خدا به قربان باز کو شیرینی تیه نگاه کنید میدادن همونا. همه آدم از سرش بزد که همه وقتی که شما کوسک شکلات دست اومده همش نیودوب نه. همین از سرش بزد که همین خوشنو کرده ادوب نکرده تی بهتر نمی. پروست همین کاغذ پیش کرده داد تموم. کی فهمید؟ میلیون پول. میلیارد نه کمپانیا. برای ثروتمند شدن یک تا فکر بس است. همه یک تا فکر زیاد نه. شما слишком ракета изобретать не надо, чтобы космос летать, чтобы успешным быть. Один два мысль. Деки همون فکر سر هر چوت آدم من نمیبیاد. برای ما اگر که سرتون یک بار نیم همه خیلی فکرهای نیابوچ نمیاد از پسش شوید این خداوند دادگی شما با. کی فهمید؟ حیات این ویبر است، решение. من حیاتم با 5 تا ویبر کردگی که عمر من دیگه کرد. یکمین وقتی که 3 تا ووز من پرتافتم گفتم من پول ندارم روسیه رفتم میخونم پرتافتم اون چیزا. Якое решение? Двойное решение. Когда принял решение, что больше никогда не буду черная работа работать. Седьмое решение. Вахте ки ман банкроштам 174 одам ба қарз бафтидам, принял решение. Я буду платить, вернуть каждому из этих людей эти деньги. Хотя я не брал эти деньги. Я не знал даже их. Моя дома вообще не там даже. Хар чизе ки хаёти шумо ба ҳаст,
имрӯза ҳаёт ин ҳамон натиҷаи пешанги қарори шумо кардагӣ. коре ки шумо карданед имрӯз, худатон ҳамон решение қабул кард ки ҳамин корро мекунам, худатон вибор кардед. шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед, худатон вибор кардед. оилае ки шумо доред, худатон вибор кардед. партнёре ки шумо кор кардед, теперакун недовольнаед, худатон вибор кардед. коргаре ки теперакун худатон недовольнаед, худатон вибор кардед. кредиту қарзе ки доред, худатон вибор кардед. тақдир дигаҳай, вибор дигаҳай. тақдир ин аст ки шумо мард таваллуд шудед, шумо ин ба ягон дигаргунӣ кардан наметоед. ҳамин оила ба таваллуд шудед, шумо ин ба дигаргунӣ кардан наметоед. ин тақдирай. рӯзи мурдани шумо ин тақдирай. ҳаст чандта фарзанд мекунед ё намекунед, ин тақдирай. не ки чӣ хел зиндагӣ мебарад, ин тақдир нест. ризқа худованд аз пайдо шудан метиҳад. мо медонем шумо хатек худо метиҳад ризқа. қурон ба нестаги 4 чизе метиҳад ку 120 рӯза шудани кӯдак дар утроби модараш метиҳад ин чиза. ман ҳамин хулосо ба омадам, не ки худованд дурусташ медонад, ман намедонам дуруст менён нест. ман ҳамин хулосо ба омадам. ҳозир шумо ойлик мегиред ку, мисол ягон ҷо кор мекунем, ойлик мегирем, ҳамин хел не? ҳама ойлик мегирад, ҳами корхона ҳами коргараш ба ойликаш метиҳад. не ки баъзе ҳамин коргаро ҳама ойлика саришта карда ҳавая приумножат карда метод, баъзеҳо наметод. ки фаҳмид? диққат, диққат, диққат. ҳамон ризқам ки худованд додагӣ, ман ҳамин хулоса омадам ки ҳама ба метиҳад ки ту аз гушнагӣ намурӣ, ту наметои мурдан то рӯз буд нашад. ҳамона метиҳад. не ки агар ки ту ба илм бошад, ту ҳамона приумножат кардан метоӣ. ки фаҳмид? вау, ки фаҳмид? худованд вақте ки дуо мекунӣ, ту ба шанс метиҳад, возможност метиҳад, саломатӣ метиҳад ки ҳамин кора кардан тоӣ. ту ҳамон хел баъзе одамои хуб қати во мехӯронад, сабаб мешад, шароит метиҳад. не ки барое ки ин возможност истифода барӣ, илм дар кор. возможност худованд метиҳад, не ки илм набошад, ту ва истифода кардан наметоӣ. ман мисол ман чандин одама ёд метиҳам, не ки ягон хешам намебиёд ки ман ёдаш диҳам. ҳамон ба худо надодааст ки ин возможност истифода бар. ки фаҳмид? диққат. ҳис кардастуде? ин беҳад зарурай. ин беҳад зарурай фаҳмиданаш. пайдомти далше. бедни мисли категория страха. ана ин чи мағзои устуғони мардуми мо ҷо шудаги криной образам. бисёртар мардуми камбағал тарзи фикронаш абболои тарс аст. ин чӣ гуфта гап? то ҳаёт маҷбураш накунад ва ягон кор намекунад. то азоб накашад намекунад. нигоҳ кунед, ҳамин мардуми агар гапи хуб гӯй кун намекунад. ҳамин шарт аст ки бояд ки азоб кашад, бояд ки заҳмат кашад, бояд ки роҳи қин қат рад, баъд қадраш ба мерасад. анавай фикронаи камбағалиай. барои ҳамон худовандам 1 бор 2 бор 10 бор 20 бор мегӯд, кадом сура хунда будам ки гуфта буд таҳлил ба ки ё муҳаммад рафтарасон ки мо беҳад сахихем, беҳад меҳрубонем. бо паса ҳавай омадагӣ буд ки дур ҷумлаш намедонам кадом сура буд ки не ки бо рафта таъкид кун ки ғазаби манам хеле ғазаби сахт аст. ана кун ҳамоне ки нағзи қатти нафаҳмид, мана ин ба гирифторай. ки фаҳмид? ин беҳад зарур фаҳмиданаш. мардуми сарватманд бошад, абболои меҳр шуда кор мекунад. мана мисол гоҳем, вақте ки орзу дорӣ, орзу ба боварӣ карда, арӯяш кор кардан, ин фикронаи меҳр аст. аз бораи ҳамон коре ки мекунӣ, ҳамон кора нағз дида кардан, ҳавая ба сифат кардан, ин абболои меҳр аст. тамоми китобҳои дунё хонедага мегӯянд надо любить свою работу. аз болои меҳра ҳамон меҳнат чӯбаки умра давай ба гузаштан аст ку. меҳр бисёр одама бақувват мекунад бачаҳо. меҳри падару модар, меҳри фарзанд, меҳри ватан, меҳри инсондӯстӣ одам беҳад ақлаша бузург мекунад. одам ки меҳраш бақувват шуд, ақлаш, нафсаш ба зӯраш мерасад.
одам ки меҳраш хароб шуд, ақлаш, нафсаш ба зӯраш намерасад. Меҳр бисёр ёрдам мекунад. Беднимости категориями препятствий. Мана ин чиз беҳад мардуми мо ба бисёр. Ҳамин фикри хуб аст, ақидаи хуб пайдо мешад. Не ки вай корад наметод кардан чӣ ба ки пеши чашмаш ба чӣ? Фақат камбудӣ. Ҳозир ин кора кунӣ намемонад. Пул надорӣ. ту ҳеҷ ки дастгирӣ намекунад, мешикананад. бисёр хешу табори мана мегӯм ки Тоҷикистон бо бизнес накунӣ. Ман мегӯм чӣ ба? Мегӯм намемонанад. Ман мегӯм чӣ ба? ҳамаи мардум кардан чӣ мана намемонад? Бо накунӣ. Он чӣ ба? Мумкин не. Ту намефаҳмӣ. Сам мега ҳамин гапа ки мегӯд? Сарамаком, хештаборам, язнаҳом, ҳамаш мегӯд. Аком мегӯм, бо накунӣ инҷо ба ин кор. Ман мегӯм ҳақ хуб. Не ки ман кардан мегирам. Вай ватанам аст. Ман дилам месӯзад мардумам ба. Чингиз Айтматов мегӯд ки ватан ин халта нест ки кифт ба гирифта гардонӣ. Агар не нархи вай ватан як грашабам туре намебиёд. ҷои ватан ягон чӣ намегирад. Ягон вақт ягон чӣ намегирад. Ватансоза ёд гирифтан дар кор. Анаме фикронаи камбағале намемонад мардуми мо кор кардан. Фикронаи камбағале намемонад. Анаме фикронаи камбағале манам препятствие. Як дута хешама ман гуфтам ту кардӣ ҳамин ту намунданӣ кардам? Мегӯд не ман диданам дигарон намундананд. Ман гуфтам дар куҷо ту медонӣ? Ту куҷо медонӣ? Карданги обод кун, аста кун. Як рӯз не як рӯз карданат дар кор. Имрӯз не пага не фардо, як рӯз не карданат дар кор. Хуна месозӣ ку. Чим хуна сохтан корхона соз. хоне сохтаги хишту пулат хишту вай ба банд шуда мебуравад. Ягон фоидаш нест. Серамно соз. налог қимат мегӯн, намемонанад кардан, бо накунӣ. налог қимат мефурад акси чӣ ба? аксе ки ҳамун корхонаҳо кам аст. мана мисол агар ки ҳамин стола ду кас бардоред вазминитон мекунад, 50 кас бардоред ҳис намекунед. ки фаҳмид? агар корхона бисёр бошад, ҳамун налог пештон тамоман намебиёд. бисёр буданаш дар кор, бисёр шуданаш дар кор. баъд ин заҳмату ин камбудия ислоҳ карда мешад. Дига илоҷи дигаш нест. нигоҳ кунед, мардуми камбағал доимо камбудӣ кора мебинад. доимо камбудӣ кора мебинад. одаме ки фикронаш камбағали айку мебиёд доимо камбудӣ кора мебинад. фикру хаёлаш ҳамин. бовар мекунад ранги лабарант мекувад мекуде камбудия меёбаду ҳамуна мегӯд. аку муҳит дига де мардуми мо муҳит дига дар Тоҷикистон ба. аку мо ман гирифтану қатъи партнёрам гуфтам ки якҷоя кор кунедон. ҳар боре биём акум фақат таъна мекунам партнёрама. мегӯяд вай ин хел мекунад, корба намебиёд, унту мекунад, фалон мекунад. ҳаме қадар гуфтан ки ман гуфтам аку ҳамин қатъи вай шумо кор накунед меша? ту акун гапи вай мегири мана не а? ман гуфтам гӯш кунед, шумо қатъи вай кор накунед мешад? чунки ман мефаҳмам фикрона дига. ҳамин як по ба туфли, як по ба калӯш пӯшед неудоб наку. ки фаҳмед? ин беазарур фикрона дига. одаме ки фикронаи камбағал дорад муҳитамо хел кун. ман дидам ки дига вай одам дига кардан наметавом. просто гирифтаму қатъим гардондан гирифтам дунё ба аста. ҳар як сол 2 бор 3 бор гирифта гардондана сар кардам. дигар ҷои дунё нишон додан. вақте ки одам дида фикронаш дига шудан гирифт, акун агар ки гап занам ки ин хел кунем мегӯм ҳамон вақт кардан дар кор будааст. 2001 сол ҳаме хеш таборама ҷамъ кардаму ош додам. 2001 сол он вақт ба $300 ба бизнес мекардед, $200 ба бизнес мекардед.
бовар кунед, як сумка бор мехаридед, мебурдед, бизнес сар мекардед. 2001 ҳамаша ҷамъ кардаму, хона ба ош кардаму, гуфтам гӯш кунед. Язнаҳома, писарамакома, ҳамаша гуфтам. Як дуташ Зафаробод ба замину вай дошт. Ман гуфтам замин ги, биё ҳама $100 ҷамъ мекунем, метавонем ту кор кун. Он вақто нафт пайдо шудааст. Он вақто ҳаме котон буд, кимчи буд, аз вай мегирифтанд. 1 литр, 1 тон саларка мегирифтанд, 3 тоншон менавист. акси пул набудаги ба пахтаҳошон $1300, агар 1 тонни валакна боша $700 мегирифт. акси ки пул надоштанд. Нигоҳ кунед, ҳам аққад мезан, ҳам бар. Гапа фаҳмиданед? Ман гуфтам биё ҷамъ мекунем, ин одам пул метиҳем, заминаш обод мекунад, соли оянда камакак пул мекунад. Ҷамъ мекунем, бед анасунед. Як таша гуфтам, ту начальник гаи, ту ҳамин райх, ман ҳамин райх тарафи ҳамин повороти қайрокум он вақт бозор набуд. ҳозир бозори калона. Ҳамин ҷо ба камтар замин гирифтати, ман медонистам ки ҳамин бояд шавад. Аку ман бисёр дунё гашта дидам ку 5-6 сол. Инҷи ин хел мешавад. Ва як таша гуфтам, ту шеф-повар ба хуват бидӣ. Биё мо партем $100 ту ба ресторан кунем. Як кас зураш намераса, не ки ҳама кам-камак партем. Ним сол ба як кас бизнес пайдо мекунад, бо ним сол як кас дига, бо ним сол як кас дига. Баъд аз 3 сол мебинед ки ҳаме шумо даромадатон аз $300-500 зиёд меша. ҳаме гапа ма 2 соат гуфтам. Нигоҳ кунед, ако ҳар як поколени ба поколени падару модар як поколени, баъд ману шумо як поколени, фарзандомо як поколени. Ҳамин поколени мо ба ма ҳама фарзанди хурдтаринам. Мо ба чӣ хела саре нияза ба хурда ҳеҷ ки гапаш гӯш намекунад го. Кулухам калуна, не ки қимат наместад тилло. Гапе ҳеҷ ки намегирад. Ана кун, ҳаме гапома ки гуфта тамом кунад, 2 соат барин лексия хондам. Баъд акком гуфтан ки додарҷон, ту чашмота кушо, инҷа Америка нест. Шумо приза мекунед? Чӣ ба фикрона камбағале. Ман чӣ мегум, чашми во дига чӣ дида истода. Ман дига чӣ мегум, ва ё дига чӣ дида истода. Ман ҳамон чизе мегум ки ва ё наметод дидан. То есть нужно видение, чтобы это видеть, а у них не хватает это. По шума гуфтам, ти ин кор кун, ваша фалон кор. Не, ҳичи не. Ҳама якҷоя шудану мана убедит кардан ки ин корро Тоҷикистонма намеша. Ана ҳамин фикронаи камбағалиай. Фикронаи сарватмандӣ чи ай? Любой возможности, ки пайдо меша, держаться за него. Держаться за него. Даже дигаро гун намеша там ки карданги. Знаете, что такое успех? Это скользкая, мокрая, подъемная дорога. По пути ты встретишь много неудач. И на каждом повороте встретишь сломанные надежды, которые кричат тебя и говорят тебе, это нереально, это невозможно. Каждый, у кого не получилось, пытается тебе убедить, что у тебя тоже не получится. Каждый, кто сам не смог, пытается убедить тебя, что у тебя тоже не будет. Вот это отличает тебя, что пройти эту подъемную скользкую дорогу. Почему она мокрая, скользкая? От слезы за несбывшие мечты. Вунҷое ба ки якта неудачникай шумо убедид мекунад ки ин кор намешад. Бояд ва гӯш накунӣ. Ин беҳад зарур. Барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки бузург шавад, танҳо ҳозир шароит нест, фақат фикри шароита сохта намекунад. Как найти, как решить? Одами сарватманд аз обстоятельства зависит намекунад. Обстоятельства зависят от него. Только вопрос со временем. Он все равно найдет пути решения. Одаме ки фикронааш камбағали ай, любой возможность ба мушкилиша фақат мебинад. Ҳозир ҳамин ҷи ки рафтед, пага ки ман гуфтам ки чӣ хел бизнес кунед, уже подсознание шумо боло ба додам мегирад. Документ дар кор, пул дар кор, ин дар кор. Ҳозир осуд аст мана гӯш кардан. Пага ки ман мегӯям чӣ хеста рафта кун, уже мана ин чи пеш ба бурмодам мегирад. Ки фаҳмед? Ва дузӣ мекунанд, намемонанд, милиция мебиёд. Ну что? Вот. Ну что? Ягона чизе ки одама худаш ба бовария зиёд мекунад, ин илм аст. Просто ва хон, омӯз. Ягон мушкиле надорад. 1 маҳ вақт сарф кун, 2 маҳ вақт сарф. Зато 1 бор ёд гир. Мардуми мо чӣ ёд гирифтаги?
камакак ин ба пули тем пуштибонӣ мекунад, камакак вай ба пули тем. Акси илм набудаам ба. Дальше. Во, это вообще кошмар. Бисёр мардуми камбағал мехоҳад ки ҳамин дар як ҳафта бошад. То обеда кор кунад, баъд аз обед бои хунаш буравад. Они хотят быстро. Баъд ҳамин жадне ки ҳама чи худам ба бошад мегӯяд. Партнёре ба қатиёшон кор мекунед, ҳамин сала как дид ки сал слабитаред, ҳаракат мекунад шумо зиёдтар канда гирад. гумон мекунад ки партнёри ранги улоғбозӣ бошад. гумон мекунад ки чӣ қадар бисёр ту канда гирад, яке фоида мебинад. Чандин бор ҳаётам ба ман чизо аз сарам гурзондам. Кадом инсоне ки бор мехарад, ду бор, се бор, сразу болош ба 4 бор накрутка мекунад, ба бизнес пеш намерад, мегӯяд чота нашудана. Ту чи ами як рӯз ба мехоҳӣ бошӣ? баъзе мебинам таксист аст, агар ки донад ки ту адреса намедонӣ, ҳамин раҳи 100 сума 300 сум мегӯяд. 300 сум мегӯ, раҳи 100 сумая. гумон мекунад ки вай бурд кард. ана ҳамин чи хатои аст. барои ҳамон мардуми мо якдига кам кор кардан наметавонад. дер ба кор кардан, фикр кардан дар кор. богатый мыслит категориями стабильности. Стабильности. Любой партнерство, любой бизнес, любой корба. ҳаракат кардан дар кор ки чӣ кор кунам ки ҳамин партнер богашта биёд, ҳамин клиент богашта биёд. нишонаи ояндаи бизнеси шумо ҳамон мешавад ки ҳамон харидортон повторный закуп кунад. агар ҳавай повторный закуп накард, бизнестон мемурад. Любой бизнес, агар ки аз 67% зиёд повторный закуп дошта бошад, тилло дода харид ҳамин бизнеса. ман богам мезанам. Любой бизнес бинед ки ҳамин аз 67% зиёд повторный закуп кунад инсон, ҳавая тилло дода хар, қиматам боша хар. чуба ки ин бизнес туам миллионер мекунад. Значит, ҳамон маҳсулот, ҳам сифаташ, ҳам качестваш, ҳам справедливая цена совпадает с ожиданием потребителя. Агар повторный закуп набошад, бизнес мемурад. ана кун, кадом вақт ба повторный закуп мекунад одам? ҳамон вақте ки вай уже доволенай. барои ҳамон ин беҳад зарур. ҳама вақт кора кунед, чӣ хел кунам ки якбора не, доимо кор шавад. фикре накунед. Системни кора сохтана. як рӯза не. любой клиенте ки мебиёд, шумо ба ки ҳамин хизматрасоиш мекунед ё ки там маҳсулот мегирад, ҳаракат кунед ки як рӯза набошад, доимо бошад. вақте ки ман ресторанама кушодам, Киев ба якта арменин қаттиво хӯрдем, 15 ресторан дошт. ман гуфтам якта маслиҳати ман чӣ хел кунам? гуфт ки первый маслиҳати ман ҳамин ки ҳамин хел кун ки ман ҳамин рӯза одаме ки ресторан ту ба хӯрок мехӯрад, нибери ҳаваям баъд аз 50 сол омада ҳамон ҷо хӯрад. супер. ман гуфтам фикрати дар ҳақиқат бақувват. кадом вақт ба шумо ин кора мекунед? шумо медонед компания чӣ ба бренд месозанд? Адидас, Хугабос, Армани и так далее. чӣ ба бренд месозанд? бренд кадом вақт пайдо шуд? асрои солои 20 асри гузашта. чӣ ба бренд пайдо шуд? чӣ ба ки бренд бояд фреб накунад. бренд ҳамон вақт ба шумо бренд шуда метавонед ки тамоми камбудия дур кунед. чӣ ба ки подделка бисёр шуд, копировка бисёр шуд, самоделка бисёр шуд, барои компания бренд сохтанд, барое ки потребитель фреб нахӯрад. барои ҳамон мардум, барои зиёд кардани повторный закуп бренд месозанд. барои ҳамон вай бренд сифаташ баланд, қимат нархаш. мардуми сарватманд ин хел фикр дорад. камакак бошад, не ки ҳар рӯз бошад. фикр накунед ки як рӯз ба сарватманд шуда метоед. ҳеҷ мумкин не. мардуми камбағал чӣ гумон мекунад? на даткаладва на чор ниден. як чи пасандоз кун, як рӯзи мушкилит ба кор мебиёд. нигоҳ кунед. ҳозир ҳама чи хушбахтия нағзай. як чи пасандоз кун, рӯзи мушкилит ба кор мебиёд. подсознательно он уже ожидает эта трудность. бо ҳамон ният қатъи пул ҷудо мекунад. ба мақсадаш баъд мерасад як рӯз на як рӯз.
همه چی درست. ای خدا با شکر کن. چون میگی فکری گنده کرده همه چی ناز. یک روز مبادای گفته همون کردن میگرد با همون شروع میگرد. یک تا پاشم دویمو یا جنوم کسل یا اپام کسل دویمو همین اویلش 15-20 سال کسل نمیبرومد. کی بیومگه وای میگفت من این کارا کردم وای کارا کردم. نغزه که همین جی کار کرده بودم، نغزه که دو تا بره نگه داشته بودم همینا فروختم. همین دخترشم علی چی نکم نغزه که همین علفا جمع کرده بودم اکو همینا فروختم. پسرشم دویمو من گفتم من گوش کن تو فکرونه دیگه که همینو کسل نمیشه دیگه. گشته من گفت که شما با آسون است این شرایط ما این کوهستون دیگه. من گفتم من گوش کن جانت به جبر نکن فکرانات دیگه که همینو دیگه کسل نمیشد. هر چیزی که حیات تو با پیدا میشد این نتیجه فکرانه خود تو ای. 3 سال اول باور نکرد گپ من با انا کو یک 5 سال باز است یکم کسل نمیشد. من گفتم دیدی هیچ که کسل نمیشه دیدی استودی. من هوا مجبور کردم گفتم $300 میتم اگر کتابای من خونی. من گفتم گوش کن همین علفایی که جمع میکنی $300 نمیشن. خودی کیم گوجا کو میبری جمع میکنی من 300 همین کتابو میخونی. همین کتابو من خوند و دیگه شد. دنیا عجیبه. دیگه هیچ کی 5 سال باز خونش کسل نمیشه. گفتم دیدی هیچ کی کسل نمیشه. همه چی من اینجا وابستگی. حیات تو با همین چیز پیدا میشه که تو همون با باوری داری. کی فهمید؟ همون چی به تو باور کردی همون پیدا شدن میگیره. دقت. Богатый мыслит, надо откладывать, чтобы использовать возможности. نگاه کنید. همین حیات عجایب است. من دقت کرده دیدم که وقتی که پول هست возможность نیست. возможность پیدا میشه پول نیست. همین چی به شما خوردین میگم با پول هست 10,000 15,000 20,000 یا 1 میلیون روم نمیدونی چیکار کنی. بسیار بچه من مینویسن معلم 1 میلیون پول 300,000 چیکار کنم 500,000 من پگاه как раз میگم چیکار کردن. پگاه как раз من میگم چه خیلی کار فرمیدن این چیزا. میگم 200,000 از چیکار کنم 500,000 از چیکار کنم. پول که هست دائما возможность نیست. این میدونید رنگ خودی همین کره زمین ببینید یک جوب آب هست زمین نه یک جوب زمین های آب نه. کی فهمید؟ انسان باید همون آب آورده اونجا آبادی کنه. برای همون ساختنش سامینگلال نه. برای همون وقتی که شما نیت کرده پسنداز کردن میگیرید نیت کنید که پروردگار همین پول اسناد فوندامنت آینده من میشد ثروتمندی من میشد. پول کدوم وقت با کار میکند؟ همون وقتی که پول внимание деньги когда объединяется время объединяется нави она превращается в капитал, который начинает приумножаться. Штрих. Доймо это будет так. Пул худ ба худаш зиёд намешад. Ҳамин тай падушка бамонад, тай телевизор бамонад зиёд намешад. Тай сумка бамонад зиёд намешад. Не ки агар ки ақл ба, то есть нави куме ҳунар ба қуш шавад, ҳунар дар кор ки ба пула роҳбарӣ кунад дия. Системный подход созад, албатта пул зиёд мешад. Бедни мислит категориями обвинения. А ҳама гандатарин чизе ки мардуми мо ба сахт ҷо шудаги мана ин чи. Кораш пеш нарад, дигаро гунahгор. Кораш нашуд, партнёр гунahгор. Кораш нашуд, фарзандҳо гунahгор. Оила гунahгор. Падару модар гунahгор. Ҳама гунahгор. Давлат гунahгор. Давлат вообще гунahгор. Биякла бинед. بسیار مردم انمی نگاه کنه بسیار من می‌نویسن همین پارتنر من همین خیلی شد از من کمتر پول بسیار شد دیگه شده است من خطش کار کنم یا نه هر چیزی که حیات آدم به من بیاد همه و به جوابگر فقط تو هیچ که همین چی حیات تو بشوده نه حیات دیگر کس بنیه من وقتی که اول بانکرات شدم منم همین خیلی کردم گمان می‌کردم که کارگرام سر وقت دقت نکرد اولیکش گرفت و نگاه نکرد خطیه و بچه درست بود بچه بیگونه بود یکم کینه نداشت من با پرست من همو هنری همو خیلی راهبری کردن نداشتم آدم ثروتمند چی میگود ایتا نخوت کشتا
опыта, нехватка знаний. Агар ки ҳамин кораш нашуд, одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, фикронаи бузург дорад, ягон каса гунаҳгор намекунад. Мегӯяд не, ин айби ман ҳамин чиза натонистам. Агар шумо ягон кас қати гап занеду ва шумо нафаҳмад, хафа нашед, худатона ислоҳ кунед. Фикр кунед ки значи ман фаҳмондан натоистам. Агар шумо коргар ба гуфтед ки ин кора кун, рафта кардан натоист, значи айби шумо не то коргара гирифтед корба. Агар шумо клиент ба заказ кардеду не то товар шумо барои кард, бору безед, ин айби шумо не то оформид карди заказ, шумо нафаҳмиде. Агар шумо каса пул додед ва гардонда надонист, шумо ба надод, ин айби шумо додед пула. Ки фаҳмид? ту худат додӣ ва ту зури қати нагирифтааст. ҳамми чи ҳаёти худи инсон вобастагӣ дорад. аз дига чӣ не? барои мардуми сарватманд чӣ мегӯяд? ман бояд дигар хел кунам. тост нигоҳ кунед я. агар мардуми камбағал ҳами чиза обвинят карда гаштан гирад, фикронаи сарватмандӣ чӣ кор мекунад? даже ягон коре кунад ки кораш нашуд, худаш гунаҳгор намекунад. Обычно mana in odamo avval digarga gunoh mekunad, gunohgor mekunad, ba'd konsekvensa худат. Да ты сам такой. Если ты не был бы такой тупой, ты не поверил бы другим. Себя начинает обвинить. А мардуми сарватманд боша ин кора намекунад. Диққат. Ана мин чӣ як секрети асосӣ шай. Вақте ки одам худаша гунаҳгор кард, худаш ба бовариш кам мешавад. Вақте ки одам мегӯяд ки ин просто нехватка знание, бовариш худаш ба гум намешавад. мегӯяд ки ман камтар меомӯзам, бо аз сари нав сар мекунам. ман ин чиза меомӯзам, аз сари нав сар мекунам. бовариш худаш ба гум намешавад. Анамин чиба фарқаташ хеле калон. Большой разница здесь. Бедные мысли категориями, смотрите, люди одно сели со своими ошибками. Баъзе одамон мегӯяд ки ҳамин кора вай специально кард. Ман мегӯям, чиба ту гумон мекунӣ ки вай специально кард? Не, вай дидаи дониста ҳамин кора кард. Вай медонад ки ҳамин чи ман ба даркорай. Ман рафтам маслиҳат пурсидам, мегӯяд чаппа ман ба гуфт. Вай специально ҳамин кора кард. Ман мегӯям, ту чиба гумон мекунӣ ки вай специально? Вай намехоҳад. ту аз куҷо медонӣ? Ту чӣ пайғамбар шудӣ ки медонӣ ки вай намехоҳад? мегӯяд, не, ман ҳис мекунам. ту худат ки ҳамихеле ҳастӣ, гум мекунӣ дигарам ҳамихеле. нигоҳ кунед, анакун мардуми сарватманд чӣ кор мекунад?